Alexan Firik Bevafu Records Цемши шанатомис дарди тарабрида Номери телнабор Алоха да барига Алоа кая гончинес биор луиш наличка био ки дар грифтам Нафамид маичка та доволни сука Айотад нормали селфиот хатиёбрат Боло испанли метарсиди аяка нукя билайнат баҷоиб дози суратода социални сед аҷоиб Баданалатти аёл рӯзи ма хабардорӣ ва зухтам дар гирифтам зурум омад мардак вори гапи тира мезанам дар ки ҷое мешинам то кай тира дар кинҷ хати ҳаркас мебинам то кай ба ёди чашмои сиёҳ сирх кинам чашмома мазаи дуди сиёҳ бемаза кардима шома рӯз ба рӯз калом мешон нуқтаи сиёҳи рӯи бахтам ман мегум нарасид ту мегӯ шаки сахт ки чархо фалак тарафи марам чархзам то кай зери пош мекрам номуси марзам ба дарди додаи ӯ чанд шабам ба гиря рӯз шид мада бо ки рафт бидак ай ма ки рафтак биғиз шид айта хотира сурат мон хита бурданид эй харгӯшаки ма гирго хӯрданид ман номи тира пиштиё бидида он ба ҷо кама имшав суратота ау живой таачон кард худо хаста шидам ё ки барма ё ки барша аром тонисти ай ма гириш баги парша натонистам сахташ хапам ай ма дурию хостай ҳаррӯз танам мекунам фоҳишара дӯст доштай дил ма гирифтам ба худо айби дилай айби манест касофат ҳаррӯз мастам ба ёши майфи манест лаънати беат чиқирай да дили захми задад қуввати дард надорам э худо кишмаи бандад агар ки ҷудоӣ буд охири ишқи мо чӣ ба аввал нагуфти дати умед набандам агар ки гирья будак охири ишқи мо чӣ ба аввал монде ки қатъит бихандам бепадар медонисти ғайрати касе надоштум азобат надод гузашта қатъит хотира доштум нахоҳи осон буд қапидан дасти дига каса худо зада осонат буд шикастани уқа қасам